салом ба нафароне ки наворҳои моро дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебинанд ва чанд рӯз пештар ман бо фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ ва рӯзноманигори ҷавон Далери Эмомалӣ нисбати аз кор рафтанаш як видеои кӯтоҳе гузошта будам ки хелеҳо баъди ин видео ба ман навиштанд ки бо Далери Эмомалӣ як суҳбате анҷом бидиҳем ки дар ин суҳбат Далер фақат ба суоли бинандагон ҷавоб бигӯяд ва мо тасмим дорем як суҳбатеро бо номи 101 суол ба Далери Эмомалӣ ба роҳ монем ва дар ин суҳбат Далер фақат ба суоли шумо ҷавоб мегӯяд ва ҳоло аз нафароне ки ба Далер ҳар суҳбате ки доранд хоҳиш мекунам ки зери ин навор ҳар куҷое ки ин наворро мебинанд суоли худро бигузоранд ё дар сомонаҳои иҷтимоӣ ман бинависанд ва мо ният дорем иншоалло баъди 2 рӯз бо Далер як суҳбате дошта бошем, чун айни ҳол Далер дар вилояти Суғд ҳастанд ва тасмим гирифтем ки ин суҳбат баъди 2 рӯз анҷом шавад. Пас ҳар суоле ки ба Далери Эмомалӣ доред метавонед зери ин навор бигузоред, чун бубинем ки Далер ҳамеша суолҳои оташин медиҳад ва худаш то куҷо метавонад ба суолҳои оташини шумо ҷавоб бигӯяд. Мунтазири саволҳои шумо ҳастем. Марҳамат, бинависед.